салом алейкум дӯстони азиз, бо шумо духтур Умар Азизов аст. Якчанд рӯз пеш дар саҳифаи инстаграми худ мо пурсиш гузаронда будем ва дар ҳамон ҷо ман пурсида будам ки оё ягон маротиба шумо ролтон хӯрдагӣ ҳастед ва 96% одамон мисли ман албатта навистанд ки бале. ва бояд гуфт ки ман дар ин ҷо албатта дар назар доштам на танҳо ролтонро, инчунин бигбону намедонам даширак ва дигар хӯрокҳои тезтайёри лапшагиро. ва инчунин бениҳоят зиёд дар Тоҷикистон аҳамият додам ки волидайн ба фарзандони хурдсоли худ ҳамин гуна хӯрокҳоро медиҳанд ва онҳо инро беоб яъне истеъмол мекунанд. ва имрӯз мо суҳбат мекунем дар ҳамин мавзӯъ ва ман мефаҳмонам ки оё хӯрдани ҳамин гуна хӯрокҳо зарар дорад ё ин ки не. Вале ҳатман шумо низ дӯстони азиз дар комментария дар зери ҳамин навор ҳатман нависед ки шумо кадоми онро истеъмол кардаед ё ин ки мекунед даширак, намедонам ролтон ё ин ки бигбон ё ин ки дигар намуди ҳамин гуна хӯрокҳоро. Пеш аз сар кардани мавзӯъ мехоҳам як эълони хурдро ба шумо расонам дӯстони азиз ки рӯзи 7 март соати 8:00 20:00 гӯем ба вақти душанбе дар саҳифаи инстаграми мо эфир мешавад, яъне прямой эфир ва дар мавзӯи иммунитет суҳбат мекунем ва ман мефаҳмонам ки иммунитетро чӣ гуна мешавад ки бақувват кард ва ҳам дар хурдсолон ва ҳам дар калонсолон. Барои ҳамин дӯстони азиз инстаграми моро мебинед, ҳатман дар омада обуна шавед ва интизори эфир шавед. Вале оное ки мегӯянд ки мо надорем, яъне инстаграм надоранд, оно метавонанд ки хавотир нашаванд. Ман ҳатман пас аз 2-3 рӯзи эфир онро дар YouTube канал мегузорам. Агар дар ин канал ҳам набошад, дар канали иловагӣ. Хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. хуб, хӯрокҳои тезтайёри лапшагӣ зиёданд, мисли ролтону бигбону доширак ва барои ҳамин мо дар умум дар бораи онҳо гап мезанем. Барои оне ки фаҳмем ки ин хӯрокҳо зарар доранд ё не, мо бояд албатта аввал таркиби онро донем. Ин навъи хӯрокҳо дар дохилаш лапша, ба тоҷикӣ гӯем туппа ва ба қавле ду пакетик, яъне ду халтача дорад. Дар якум пакетик спеси ё хокаи хушмаззакун аст ва дар дигараш соевое мясо, яъне мушунг ва дигар сабзавотҳо. бисёриҳо гумон мекунанд ки ин гӯшт аст, вале ин мушунг аст, ин гӯшт нест албатта ва онро яъне ки майда кардаги ҳастанд. баъзе вақт дар як пакетики дигар равған низ мегузоранд. таркиби худи лапшаи он оддӣ аст, яъне аз орд, равғани палма, намак ва крахмали картошка иборат аст. яъне ягон чизи фоиданок нест. ҳамон лапшаи онро ки ба тоҷикӣ угро ё туппа мегӯянд, дар равғани палма онро бирён мекунанд. барои чӣ дар равғани палма? албатта барои он ки аз ҳама равғани бесифат ва арзон ҳамин аст. равғани палма гарм мешавад, он ба трансравғанҳо ё трансжирӣ табдил меёбад ва бисёр одамон аз рӯи ҳамин, яъне аз рӯи ҳамин трансжирӣ зарари онро дониста онро намехӯранд, чунки маълумотҳо оиди зарари трансравғанҳо бениҳоят зиёданд. трансжирӣ асосан ба системаи дилу рагҳо зарар мерасонад, вале то ҳанӯз баҳс рафта истодааст ки оё ҳамон миқдори зарурӣ дар ҳамон хӯрокҳо ҳаст ё ин ки не. бисёр таҳқиқотҳо мегӯянд ки миқдори трансравғанҳо кам аст ва наметавонад сабаби бемориҳои дил шавад, вале эҳтиёт хуб аст. хуб, чиқале ки фаҳмидед, дар худи лапша маҳсулоте ҳаст ки зарарнокиаш камтар аст, вале боз мегӯям фоиданок ҳам нест. таркиби ҳамон спеси ё ҳамон хуштаъмкунанда бошад аз намак, занҷабили майдашуда ва дигар спесиҳо иборат аст. таркиби он аз глутамат натрия иборат аст ки он барои бомазза кардан истифода мешавад. дар бисёр хӯрокҳо онро илова мекунанд албатта, чунки он хӯрокро бомазза мекунад, вале бадани моро он фиреб мекунад ки гӯё хӯрок пур аз сафеда аст. дар асл ин ҳамин глутамат натрия аст. дар миқдори кам он албатта ки безарар аст, вале муддати дароз ва ҳамавақт хӯрдан албатта зарари калон дорад. Е412 як добавкае аст ки зиёд истифода мешавад. худи он зарари калон надорад албатта, чунки дар рӯда ҷабида намешавад, вале иштиҳоро мегардонад. Е150D ин добавкаи рангкунанда аст. дар миқдори кам он низ безарар аст, вале агар ба миқдори зиёд бошад, он метавонад ки канцероген бошад, яъне шахсро ба саратон гирифтор кунад. добавкаҳое ки кислотаи меъдаро зиёд мекунад, инро низ дар таркиби он ёфтан мумкин аст. барои ҳамин вақте шумо онро истеъмол мекунед, ин метавонад ки меъдаи шуморо занад, яъне раздражат кунад. барои шахсоне ки язва ё гастрит доранд, яъне захми меъда ё ин ки илтиҳоби меъда доранд, ин умуман мумкин нест. дар охир хулосабарорӣ карда мехоҳам фикри худро расонам ки дар ҳолати зарурӣ метавонед онро хӯред, вале бе истифодаи ҳамон халтачаи хуштаъмкунанда. ба ҷои он метавонед ки худ аз сабзавотҳо истифода баред, вале ин гуна хӯрокҳоро муддати дароз, яъне ҳамавақт хӯрдан ва беоб хӯрдан ба ягон нафар маслиҳат намедиҳам.
вақте шумо аз ҳамин хӯрок фақат истифода мебаред, микроэлементу сафедаҳои заруриро ва инчунин витаминҳои лозимиро организми шумо намегирад ва норасоии онҳо сабаби пастшавии иммунитет ва беморӣ шуда метавонад. инчунин чихеле ки аллакай фаҳмондам, ин аз орд тайёр мешавад ва ин метавонад ки сабаби вазнгирӣ ва фарбешавии шумо шавад. танҳо дар ҳолати зарурӣ ва бе истифодаи ҳамон спеси метавонед ки хӯред. хуб дӯстон, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад ва фикр мекунам як чизе барои худ гирифтед ва ҳатман ин наворро ба ёру дӯстони худ равон кунед. инчунин фаромӯш накунед ки рӯзи 7 март соати 8:00 бо вақти душанбе албатта дар саҳифаи инстаграми ман эфир мешавад дар мавзӯи иммунитет ва ҳатман дар омада обуна шуда интизор бошед. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.